ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракот. ҳамватанони азиз, умедворам ҳама каса хуб ва саломат ҳастед. аз мулки ғарибӣ даст шӯй тоҷики ман, як зарра бидон обрӯи тоҷики ман. бегона зи пои тобути оча гирифт, айб нест ба мову ту бигӯ тоҷики ман. пул сад қиссару ғам пушти дар тоҷики ман, қимат ба ҳама меҳри падар тоҷики ман. тарк кун ғулому бардагӣ бедор шав, модар зи ғамат хуни ҷигар тоҷики ман. тифлони ту хору дарбадар тоҷики ман, тифлони ту хору дарбадар тоҷики ман. бенанг нашав ту ин қадар тоҷики ман. зан ҳам падару модари фарзандонат, хандид ба мо аҳли башар тоҷики ман. биё соҳиби кишварат бишав тоҷики ман, фурсат ғанимат зуд бирав тоҷики ман. хоин фурӯхт сарзамини кӯчаки мо, ту душмани кишварат нашав тоҷики ман. ту душмани модарат нашав тоҷики ман. ҳамватанони азиз, ман шуморо даҳҳо бор такрор кардам ки эй мардум, ба ватан баргарден. ҳеҷ кас гуруснагия намурдааст. мардуми фаластин барои мову шумо ибрат ва дарс ҳаст. онҳо моҳҳо ҳичи нахӯрда сарзамини худро ҳимоят доранд. имрӯзу дирӯз нав ғизо оварданд ки бечораҳо тақсим карда истоданд. шумо мо гурусна намонем, субҳаналлоҳ намехоҳем ки русияи падар лаънати охи падарро тарк кунем. субҳаналлоҳ, ба ватан баргардем. ман садҳо бор шумо ба фаҳмондам, эй мардум, падару модари шумо ҳастанд. субҳаналлоҳ, шумо бо ҳамно дар тамос ҳастед ё ранги манед? ҳами шумо ба ватан рафтан омода метавонед ошкор бо онҳо дар тамосед? ман боварӣ дорам. на ин ки раҳмонов ҳамаи шумо талхакаф карда бошад ранги наздикои мо ки шумо бо онҳо дар тамос намебироед. ман боварӣ дорам ба онҳо гап мезанед. онҳо ҳадди ақал шуморо чаро даъват намекунанд ба ватан баргардем? бори дигар огоҳ мекунам ба шумо, моҳи август хело русия гуфти ҳамухтошон аз жарка мешавад. хело бомбаборон ва дронҳо ба русия ҳамла мекунад. вай куҷо барафта мезанад, хонаи ки ба мезанад, бозори ки ба мезанад, мазори ки ба мезанад. субҳаналлоҳ, ина танҳо аллоҳ медонад. баъд мобилизатсия мешавад. мобилизатсия, тамоми урусҳо сагмур шуданд. акнун навбати тоҷик мебиёяд. хеле ки 8000 бурдагиянд ку ҳозир ончунон пушаймонанд ки чаро мо ба ватан барнагаштем, чаро мо гапҳои муҳаммад тағоев вақте ки ин ҷанги падарлаънат сар шуд 2022, 2023, 2024 ман даҳҳо навор кардам, эй мардум, ба ватан баргарден. бахшиш ҳеҷ кас гуруснагӣ намурдааст. гӯш накардем. имрӯз 8000 шаҳрванди тоҷикистон дар ҷанг иштирок доранд. 8000. агар ҳамин 8000 падараш зинда бошад, 8000 падар дар ғами инҳо месӯзад. 8000 модар зинда бошад, 8000 модар дар ғами инҳо месӯзад ки фарзанди ман зинда мебиёяд ё не. агар хай 4000аш гӯем падару модарашон набошанд, 4000 шаҳрвандои мо падару модарашон ин мешавад. падару модара агар ҳисоб кунӣ 4 4 8 8000 мешавад. бо агар чӣ қадар ёру бародар дошта бошанд, онҳо садҳо ҳазор наздикои хештабори шумо дар ғами шумо месӯзанд, мехоҳанд шуморо бубинанд. агар шумо маро гӯш мекарден, ба ватан бармегаштен, ҳеҷ кас гуруснагия намурдааст. бори дигар такрор мекунам, ин ҷанг тамом мешуд, боз мерафтем, вале шумо маро гӯш накардем. акнун атакаҳои вазнин моҳи августу сентябру октябру
то ноябру декабри то январа сахт мешавад, чандинҳо одамо мемуранд бегуноҳ, барои он ки ин Путин ҷангро худаш сар кард. дар 3 рӯз мегирам Украина мана 4 сол бозор ҷанг рафтааст, ҳеҷ не пирӯз шавад. ба ҳамин хотир шумо акнун вақту соататон дер шуд, субҳаналлоҳ, бояд шумо ба ватан бармегаштед. ҳоле кам фурсат ҳаст, рӯзҳои наздик шояд 100 000 150 000 шояд билетҳои Русия Тоҷикистон. ҳоле кам фурсат доретон, метавонем ба ватан баргардем. ҳамватанони азиз, субҳаналлоҳ, назди падару модару зану фарзандотон раведтон. чӣ кор мекунедтон дар он байни ҷангҳо? умедворам ки ин мардум мана ҳатман мефаҳманд. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракатуҳ.